равшани шаҳри Кӯлоб марҳилаи аввали чемпионати Тоҷикистонро дар зинаи аввал ҷамъбаст кард. Чунин ҳолатро мо солҳои охир бори аввал мебинем. Футболбозони Равшан тамоми кӯшишҳо ба харҷ медиҳанд, ки имсол мухлисонро шод гардонанд. 5 ғалаба, 4 мусовӣ ва ҳамагӣ 1 бохт футболбозони шаҳри Кӯлобро дар садри ҷадвали мусобиқа нигоҳ медорад. ҳар мухлисе, ки ба ҳунарнамоии Равшан бетараф нест, пай бурдааст, ки ҳам услубу тактикаи бозиаш дигар шудасту ҳам суръату дарки тӯб ва ҷойбаҷойгузории бозигарон дар мавқеъҳояшон. аз фаъолияти мураббӣ ҳама амалу рафтору кирдор ва бозӣ дигар мешавад. шояд ба даста омадани Боир Эгамбердиев барои Равшан фоли нек аст. ягона бохти ин даста дар бозии аввал бо Хатлон аст, ки бо натиҷаи 3-1 бо пирӯзии Хатлон ҷамъбаст шуд. баъди ин бохт камбудиҳо ошкор шуданд ва ислоҳу такмили бозӣ аввалин ғалабаро барнигирӣ шудааст ба бор овард. пас аз ин дар вохӯрии хонагии худ бо Равшани Зафаробод, Равшани Кӯлоб имтиёзеро аз даст дод ва вохӯрӣ бо натиҷаи 1-1 анҷом ёфт. ин аввалин мусовӣ дар мавсими футболи соли 2022 буд. клуби марказии варзиши Артишро дар майдонаш шикаст додан амалӣ душвортарин буд, зеро ин даста омодагии худро ба ҷоми конфедератсияи футболи Осиё медид ва ҳар як бозӣ барояш имтиҳоне гардида буд. Равшани Кӯлоб тавонист ин дастаро мағлуб кунад ва бо натиҷаи 1-2 паси сар гузорад. бозиро бо хуҷанд анҷом дода, Иста Равшанро бо мураббии олмониаш мағлуб намуд. ба ҳамин зал Равшани Кӯлоб бе бохт то ба фарҷоми марҳилаи аввал расид. Эсхата ҳам дар баробари Равшан ба мағлубият дучор шуд. чун дастаҳо ба таътили тобистона рафтанд, бо тавсифе аз Равшани Кӯлоб хостем ҷадвали мусобиқаро пешкаши шумо гардонем.